телефони Samsung A16 ва A15. ва се фарқача акодил барои шумо гап мезанам. Фарқати аввалш замия ки дисплейш A16 яркитара ва A15 боша не. Ва корпуси A16 боша 2 мм калонтара, яъне дюймш ҷои навушникаш боша да A15 ҳастай, да A16 боша гирифтагиян, яъне Type-C навушник мебарад. ва сеюн сола ки минуси Samsung амия ки адаптери 25 вата надора. 1200 рублай нархи ами адаптер шумо метонед бесплатни получать кинед. Ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метонед ва то 3 ноябр метонед шумо получать кинед и адаптери 25 ватара. Ва паго рӯз ҷумъа стекло чихол бесплатни дар магазини Риафон телефонро харидорӣ мекунед. Ай моделҳои Samsung A25, A35, A55 любой намуди Samsung харидорӣ мекунед ки адаптер надора ва шумо адаптерро бесплатни получать мекунед. Агар дар бораи характеристикаи телефон фаҳмидан хоҳӣ, як лайк мон, як комментарак чотки бинависа, характеристикаша гӯш кар. Телефонҳои Samsung A15 ва A16 аввал ай камераш сар мекунем 90 Гц экранои ҳар душ кор мекунад. тарзи камера карданаш боша камераошон 50 мегапикселия ки ҳар душ пашти як намуд камера мекунад. Ва е боша тарзи основной ва е боша фронталния камераошона телефонора. Так, телефонҳо чӣ хеле дар ин комплектаташон фақат кабел Type-C ба Type-C мешаванд, блокпита надоранд. Чӣ хеле ки Маъмурҷон гуфт, рӯзои ҷумъа чихол стекло падарка ва кас то 30 ноябр харидорӣ мекунад, блокпитаниам падарка дода мешавад. Рақамҳо дар болои экран барои муроҷиат. Адреси мо бошад метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зеленый. Касоне ки дар Москва ҳастанд метавонанд магазин биёянд. Дар ҷа бошад Реал Авиам ҳаста. Барои муроҷиат кардани билетҳо 925 371 03 88.